Шаҳзодабону Зайниддинова дар меҳмони мо. Ассалому алайкум. Шаҳзода бича якта расм гирим, майлашме. Ҳамин якта барнома мо гира када тид. Ту ҳамин сари духтарит кати. Зодгоҳи шумо давлати ҳамсояи Қирғизистон. Сиздердин сүйүп сүйүп қаламын. То оиладор шуданатон ҷавоб диҳед. Зо ман чӣ хел мегӯям, ман духтар ки ҳастам. Баъд гуфтам ки шумо ҷекичан будед, а? Гуфтам худашон ба. Баъд рафтем. Ба куҷо рафтам? Ман хона барафтам. Ҳамон ҷаба рости гап аку мегӯям, ту ҳар дут қӯш нашав. Шумо мана наз мебинед, мегуфта нашава. Не, не, не. Маро як эрка када мегуфтанд ки ту латофати ман мегуфтанд. Кели кели гиле билели, кели кели биз бир келе, келечек дор бир болсун, кең дүнүйө пир болсун, бириктирген кыргыздын биздин би болсун. Агар ёдатон бошад, ҳафтаи гузашта ваъда карда будем, ки ҳафтаи оянда боз ҳам рӯи экрани шумо бо чеҳраи дигар, бо меҳмони дигар, бо ситораи дигар пайдо мегардем. Шукр, ки ҳамон вақту соат фаро расид. Дуруд, бинандаои азизу арҷуманд. Ҳамоно барномаи мо аз толори нави маркази ташхисиву табобати «Садаф» тавассути телевизиони Азия ва алахусус тавассути Ютуб канал манзури шумо карда истодад. Хушам он омад, ки шумо моро ҳамроҳӣ карда истодед ва мо ҳам як энергияи ба худ хос, ба худ даркориву заруриро дорем, ки ин энергияро истифода мебарем, то барномаамон ранги дигар гираду писанди шумо гардад. Ҳамакнун ваколатдор ҳастам, ки меҳмонамонро муаррифӣ кунам. Гарчанде ки ниёзе ба муаррифӣ нест, чеҳраашро бинед, яку якбора мешиносед, вале вазифаи ман аст. Имрӯз дар меҳмонии барномаи мо нафари серкортарин дар вақтҳои охир. Ин серкорӣ ҳам албатта як ширинии худро дорад, як маззаи худро дорад, ки хаста шуданашро эҷодкор ҳис намекунад. Шаҳзодабону Зайниддинова дар меҳмони мо. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадед. Раҳмат, ташаккури зиёд. Аз омадани шумо албатта хурсанд ҳастем. Албатта, мо ҳам. Ба ин қадар серкорӣ, ба ин қадар серташвишиву сертараддудӣ нигоҳ накарда, ба мо вақт ҷудо кардед, албатта хурсанд ҳастем. Бале, мо ҳам албатта шод ҳастем, ки шумо моро даъват кардед. Чандин сол, агар хато накунам, як 3 сол шуд, ман на ягон телевидение ва интервю баромад кардам, шахсивии худам, иҷодии худам. 3 сол. Яъне 2020. Охирон мусоҳибаи шумо соли 2020 буд. Ман ҳам оиладор шудам, фарзанддор шудам, шукри Аллоҳ. Ягон нафаре ки напурсидам, ки як телевидения баромад карда, ҷиғ зада, ки шумо ҳами хел. Моям, рости гап, вақта мо ҳам нашуд, ки суҳбат кунему як вай кунем. Рости гап, серкор шудем. Яъне ки буданд пешниҳодҳое, ки шумо рад мекардед, а? Не, хай, вақт ба нигоҳ мекардем, лекин баромад накардам. Баъзе баромад мекардам консертоба, масалан, интервю мегӯянд, барои мухлисонам, чӣ гуна ман чанд сол боз чӣ хел ман барои мухлисонам эҷод карда рафтосиям ё ин ки ҳаёти ман ба чӣ гуна навгониҳо шуд. Ба фикрам, мухлисонам ҳоли бехабар ҳастанд. Хуб, гап дар бораи интервюи шумо, мусоҳибаҳои шумо, ки гап дар бораи ин рафта истодааст, мабодо мусоҳибаҳои моро тамошо кардаед? Бале. Хуб, модоме ки тамошо карда бошед, то омаданатон ё барои омадан андаке бошадам, мабодо тарсу ҳарос фаро нагирифт, ки масалан чӣ савол мешуда бошад, чӣ мепурсида бошанд, чӣ кунҷкобӣ мекарда бошанд, гӯён мабодо? Не, не, наметарсам, чунки, шукри Аллоҳ, ман чӣ буданамро, чӣ гуна, чӣ хел ман ҳамин то ҳамин дараҷа омадам, яъне ки санъаткор ки ҳастам, ягон ҷои рустӣ ваям нест аст. Ҳама бояд фаҳмад, ман чӣ гуна зиндагӣ мекунам, чӣ гуна бо инсонҳои наздикам, дӯстонам, ёру хешу таборам чӣ гуна мулоқот мекунам. Бегузор, ин ҷои рустӣ нест. Ман барои чӣ пурсидам? Ба он хотире, ки Ман мехоҳам, ки бигзор ҳамин мусоҳибаҳои мо бо чеҳраҳои шинохта барои худи чеҳраҳои шинохта ва барои бинандаҳо як варақи нав бошад. Ман намехоҳам, ки варақи кӯҳнаро аз нав варақгардон кунему ё шере, ки аз ёд карда будем, такрор кунему. Бигзор як суҳбати нав бошад. Ҳаракат мекунем, ки дар суҳбати имрӯза бо шумо як саволҳои чандон ба шумо нав, саволҳои чандон ба шумо шавқоварро пешниҳод карда бошем. Ваъда намедиҳам, лекин ҳаракат мекунем. Аз саволҳои шумо вобаста. Саломат бошед. Хуб, ташвиши консерт аз кай сар шуд? Аввалан, муборак бошад консерт. Раҳмат. Медонед чи, 2018, соли 2018 ман аввалин консертамро барои мухлисонам тақдим кардем. Дар он ҷо бисёр ҳам азоб киштам, гӯям, хато намекунам, яъне ки машаққатҳои консерт. Молиявӣ? Бале, ҳам молиявӣ, ҳам меҳнатое, ки даже, бовар кунед, ман ҳамин чиз аз ёдам намебарояд, чӣ хеле ки худам ҳаракат мекардам ба пеш. Як нафаре, ки маро бисёр санъатамро дӯст доштанд ва духтарчи майдачи буда унҷанда, аз ҳамун маро, медонед, як либосҳои оддӣ пӯшида, як хе макияж накарда, як оддӣ, як хонашому маъракашон маро даъват карданд ва он ҷо як баромад кардам. Он кас маро нағз диданд, ҳамин санъатамро дӯст доштанд ва он кас як рӯз ҷиғ заданд наздашон ба, ки ҳамин қадар шуморо дӯст доштам, ки як инсони хоксор, оддӣ, як инсон будагитонро ман ҳис кардам, лекин дӯст доштам ҳамин санъататона. Аз ҳамун рафтори ваётон ман фаҳмидам, ки шумо як худам бо ин одами хоксори, як оддӣ будед, гуфта, як наздик шинос шудем. Бисёр пешравиҳои ваи маро мепурсиданд он кас ва ҳаракат карданд, ки аз тарафи маблағ бо ҳаракат карданд, ки як маро як эрка када мегуфтанд, ки ту латофати ман, мегуфтанд, ҳамчун духтарашон маро дӯст доштанд. Ман сарашана нафаҳмидам, ки он кас чӣ қадар мана дӯст доштану чӣ қадар маро дастгирӣ кардосиян, якборба нафаҳмидам. Баъд оҳиста оҳиста ман ба як, чӣ мегӯяд, дух метиҳанд, чӣ мегӯяд, энергия доданд он кас: «Ту метонӣ, ту метонӣ, ба пеш, ба пеш». Фақат ман ба як рӯҳбаланд карда, маро бисёр ҳама корҳои ҳамин як клипи сабт кунам, ҳамаш ба дастгирӣ карданд. Ҳам гуфтосиям, ки масъалаи маблағаш баям, ҳам дурнокӣ маро тайёр карданд барои мухлисон. Чӣ хел ман ҳамин он касро ҳозир мегӯям. Бовар кунед, ҳамин масъалаи билет ки омад, бовар кунед, ягон ҷо ба кор намекардам, ягон давлат ки кори давлат ба. Директори театри Камоли Хуҷандӣ, устод Ворис Абдураҳмонов, ҷиғ заданд: «Ҳа, гӯям, агар духтарам, гап нест, ҳамин билет ба печат мондан дар кор». Аз ёдам намебарояд. Ҳа, бо чӣ хел, бо чӣ кардан дар кор? Гӯям, ина печатша задан дар кор. Охи мо ҳаққамон нест, ки мо шумоя мисол коргари мо нестид, ки як ҳамин билет ба печат задан дар кор. Хай, ман чӣ гуна фикр кардам, ки ҳа, ин билета ки задан дар кор, чӣ кардан дар кор? Яъне ки сарфаҳм намерафтед. Ман гуфтам, ки ҳай, шуд, хе бошад, худам зада метиҳам, гуфтам, печататон бошад. Ман ҳа, ва ё он кас ҳайрон шуданд, ки ва ё ия, худат мезанӣ, бачам? Ҳа, гуфтам, тид вақтат ҳайми чи, худат, ягон кас не. Не, гуфтам, бид, ман худам, гуфтам. Ва ё ҳайрон шуданд, шишта як чой хӯрдан, шата гирифтаму печата мондаму худам печата зада гав зада шиштам. Аллакай як агар хато накунам, 600-та билетро худам печаташа задам. Баъд охир ба гуфтанд, ки э, гап нест, бачам, ту ба чӣ ба, устод, гӯям, агар як ҳиссиёт ба ман дода мешавам де, вай, ту ҳамин сари духтарит кати бо ҷасорат худат консерт мондосӣ, як медонем ин консерт мондана ту чӣ хел мефаҳмӣ? Гуфтанд. Хай, чӣ хел мефаҳмам? Ҳам ту ҳамин баъзе санъаткорои ман мебинам, ки пеши пешашанда як продюсераш мешавад, ёрдамчиш мешавад. Хай, ёрдамчиҳош бисёр мешавад, лекин ту ҳаракат кардосӣ, ки як нагуфтӣ, ки ин печатзании кори ман неку, гуфта худат ба як вай намондӣ, не ки чӣ хел одами сода, чӣ хел одами хоксорӣ, аз ҳамин ҷа маълум, духтарам, офарин тува, гуфта як дилам ба як вай додан, қувват додан, ки ту ана ҳамин хел чӣ хел рафтор мекунӣ, чӣ хел сода ки ҳаи, ана ҳамин хел мон, бачам, гуфтанд. Баъд дуо кардан. Он кас муаллими коллеҷи санъат ҳам дарс медоданд. Бисёр хурсанд шудам. Аз ҳамон ҷо сар шуд, ки ман чӣ хеле ки кори ҳама ҳамин давидавиҳошро бисёр медавидам. И ёрдамчи ман, дӯсти ман, ҳамсарам дар он ҷо ҳамчун дӯстам ҳамон замон ҳамкор будем. Ҳа, дигар мисол музикантҳоя ҷиғ мезаданд, ҳама ҳамин корҳое ки аранжировка мекарданд, ҳамашро медавиданд. Лекин бо ҳамин ҷиҳаташо ман баъд фаҳмидам, ки ин хел корҳоша ман карданам дар кор набудааст. Мисол, ҳамин хел вай мекардам, де ки азоби машаққатҳои ман бисёр буд ҳамон ҷанба. Лекин шукри Аллоҳ мекунам, ки ҳозир ман пушту паноҳи ман ҳаст, шукр Аллоҳ, дӯсти наздикам, ҳамчун дӯсти азизам, дӯстдоштаи инсони хуби азизи ман, ҳамсарам, аввалин ин ки аз ҳамон ҷо маро дастгирӣ карда меомаданд ва ташаккур мекунам. Он кас маро ҳам шунида истоданд, ташаккур ба шумо. Ҳам назорат карда истоданд. Назорат карда меистанд ва ҳамин қадар барои ман ҳамин дастгирӣ карда, ту метавонӣ, ту метавонӣ, гуфта маро дастгирӣ карда истоданд. Ва аз ҳамон духтариам маро дастгирӣ кардаги инсонро ман мегӯям. Хоб, Шаҳзодахон, як чи бахшиш, ки суханатон, шумо мабодо саросима не? Не, саросима не. Хоб, ман илтимос мекардам, ки шумо саросима нашавед, барое ки ман оре дар бораи ҳамсари шумо, дар бораи дигар дигар масъала ман муфассал пурсон мешавам. Андаке ба қафо бармегардем. Аслан ки ҷорӣ шудани ашкҳои чашми меҳмоно ин ба барномаи мо як анъана шудааст. Бисёриҳо аз манам мепурсанд, ки ҳамин шумо ҳам мегирёнед. Ин табиӣ аст, мо касеро инҷо маҷбур намекунем. Ин аз хурсандӣ. Гира кунед, барномаи мо ранги дигар мегирад. Не, табиӣ аст. Ман ҳозир пеш аз сабти барномаам нагуфтам ё то омадани Шаҳзодахонам нагуфтам, ки ҳамин якта барнома мо гира карда тиид, нагуфтам. Дуруст, табиӣ омад. Хоб, ин аз он далолат медиҳад, ки то имрӯз заҳмат, машаққат, азобкашиҳо хеле зиёд буданд, дуруст? Буданд рӯзҳое, ки масалан ба маблағ танқисӣ мекашидед? Бале. Қарздор шудед? Қарздорам шудагимо аввалин консертаманда ҳамон ҷанда. Биёед, ҳозир ба саволҳои ман то оиладор шуданатон ҷавоб диҳед. Майлаш. Баъд мегузорем ба солу замон, ба ҳамон зиндагие, ки аллакай оиладор шудеду зиндагӣ ранги дигар гирифт. Бисёр ҷобаям гуфтаги ин чизро. Мобайни мо ба як ишқ, муҳаббат, дар бораи ишқ муҳаббати мо суҳбат намекардем. Сухан намерафт. Лекин барои санъат мо кору мо ҳамин фақат фикру ҳаёл мо фақат ҳамин дар ҷодаи санъат буд. Ва бисёр маслиҳатҳои дӯстона ман ба медодам. Баъзе маслиҳаташонро мегифтам, баъзеашонро намегифтам, баъд пушаймон мешудам ва тарозу мекардам. Баъд ҳа, ин кас тоғрӣ мегуфтиям, бекор ба мегӯянд ку гап сину сол ба не, гап ақл ба будааст ва дил ба будааст. Барои ҳамон калонсолӣ надорад эътиборӣ, калонақлӣ бувад мақбули борӣ. Бале. Акнун ман бисёр ҳавас ки мекардам, ҳамсарам мегуфтанд ҳамон ҷаба, ки ту бояд як ёрдами касба, яъне ки ёрдами як нафар ба ту дилатро кашол накун. Ҳа, ба умеди як кас нашав. Яъне ки масалан гӯед, агар дуэт хонӣ, ба баъзе ҳамин хел масъала меомад, ки баъзе санъаткорон, номашро намегӯям, номашонро, пешниҳод шудагӣ ва ман ҳавас кати ба ҷони дил мехондам, лекин ҳамон ҷаба ку нафаҳмидам, рашк кардагӣ меваё рашк гӯям, худошонро рашк Бо ин намефаҳмонданд. Медонед чӣ гуфтанд? Ҳамин чиз ман ба дарси калон шуд. Бояд ту худат ҳаракат кун. Спонсорҳоям пайдо шуданд. Бисёр спонсорҳо пайдо шуданд ва продюсерам пайдо шуданд. Ман туро, талантатро ман медонам чӣ гуна, вай ман боварӣ комил мекунам, ки ту юлдузи Тоҷикистон мешавӣ, Юлдуз Усмонови Тоҷикистон мешавӣ. Ман туя метавонам маблағ сарф кунам, туя мебарорам, баъд ту маблағашро баъд сони медиҳӣ. Гуфта бисёр пешниҳод шуд. Ман хурсанд шудам ин чиз ба вақте ки хона ба рафта фикр кардам, маслиҳат ки кардам, ҳамсарам унҷа ҳамкор будем, дӯст будем, якҷоя кор мекардем. Он кас гуфтанд, ки не, Шаҳзода, ту бояд худат ҳаракат кун. Ғалтиям худат ғалт, хезиям худат хез. Ту ҳаракат кун, худат буро. Агар кӯчакича гӯям, агар туям зӯр шав, худат номдор шав, зӯр шав, яъне ку зӯр шудан ситора шав. Ҳа, ситора шав, номдор шав, баъд мебинӣ, фикр мекунӣ. Дуэдро ҳоли саросима нашав. Мисол, баъзе гапҳо мешавад, ки ҳа, ин дуэт хонда ҳамон кас ки баъд номдор шуд. Мана мехе гапҳо нашавад. Ту худат ҳаракат карда биро, гуфтанд. Барои ҳамон ман ҳолиам ҳаракат мекунам. Аз суханронияшон маълум, ки таваққуф, яъне остановка карданро дӯст намедоранд. Бовар кунед, саволҳои ман як тараф монда рафтост, лекин ҳаракат мекунам, ки он саволҳо аз хотирам набарояд ва дар ҳамин суҳбат ман тавонам, ки пешниҳод кунам. Агар бинандаҳои мо ҳам мушоҳида карда бошанд, ман мехостам аввалан, ки дар поёни суҳбат баъдан муфассал пурсон шавам, аммо аз оғози суҳбат ҳамсарам, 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 ҳамсарам шуда истодааст. Алакнун ман вазифадор ҳастам, ки ҳамчун мутасаддии ин барнома пурсон шавам. Хуб, мешиносам оилаи шуморо, яке аз беҳтарин инсон, чун салом алейки самимӣ дорем, ҳамкорӣ надорем, фақат салом алейк дорем. Азизҷон, боре ҳам шунидам, ки барои рашки шумо бошад, дар як тарабхона бо се нафар даст ба гиребон шуданд, як худашон. Шумо дида будед? Ман шунидам. Унҷанда ба фикрам не, баъд аз тӯй шудан не ин чиз, ба фикрам. Пеш аз тӯй буд? Пеш аз тӯй буд. Ҳа, чунки он кас беҳуда як касро намеранҷонанд ва як касро беҳуда ҳурматашонро замин намекунанд. Ҳамон вақтанда охири тӯйба шудаги кора ин чиз, якумин бор, як бор шудаги буд. Он касро ман ягон бор надидам, ки ягон кас ки кашола кашола када як ҷанг карданашонро ягон нафар ки надидам, надида будам. Соҳибои маърака ҳамаш на 100% розӣ, тӯйро бисёр бо дараҷаи аъло гузарондид, ташаккур гуфта рафтанд. Баъд аз суруди охирин ёр ёр рафтанд, ки ҷӯраҳои домод камтар маст буданд. Омада чӣ хел када гуфтагишонрам када метиҳам. Майлаш. Худам актриса. Шаҳзода бича якта расм гирим, майлаш ме, гуфта омаданд. Хай, аввалаш ин ки маст буданд он кас. Хай, бахшидан мумкин. Баъд ман майлаш гуфтам. Баъд омада сурат гифтосиянд, майлаш. Он кас масту, лекин сали ваёшон маъқул нашуд. Ҳамин рафтор. Ҳа, мисол, одамое ки ба маданият агар маст бошаданд, омада мебахшед, укоҷон, хоҳарҷон, якта расм гирим, гуфта як додарашонро ме, як хоҳараша ме ҷиғ мезананду, баъд моро як расм гирид, гуфта хел рафтор мекунад. Худаш маълум мешавад, ки одами ба маданият, хай, маст бошад, мефаҳмед. Он кас омадану наздик истода дигар хел як рафторе ки як камтар безеб карда. Он кас омадану баъд мебахшид, ако, сали четар истид, гуфта он кас вай кардан, огоҳӣ кардан он касро. Ва вай инсон, яъне ки вай нафар хоб хоб ин касро сали гапи бемаънӣ як эътила карданд ки ҳақорат карданд. Ҳақорат карданд. Сони ҳақорате ки худашонро агар ҳақорат кунад, ба фикрам он ин кас мефаҳмиданд. То ин дараҷа сахт намерасид. Чунки модарро ҳақорат кардан ин инсони ба намедарод. Барои ҳамон модарро ҳақорат кардан он касро бисёр сахт расид. Сахт расид. Он вақт бо ҳамдигар оиладор набудед? Не. Сабаби даст ба гиребон шудан, сабаби моҷарову ҷангу ҷанҷол шумо, яъне ки ба туфайли шумо ҳамин кор. Аго он кас огоҳӣ карданд ки сали рафтори хушрӯ кунед, яъне ки огоҳӣ карданд ин кас, лекин он кас нафаҳмида ҳақорат карданд, баъд ин кас ба сахт расид ҳам аз тарафи. Хуб, дар рафти ҳамун ҷангу ҷанҷолу даст ба гиребон шудану дигар табиист ки шумо масалан ҳамроҳ шуда наметавонед, чун зан ҳастед. Худатонро чӣ гуна эҳсос мекардед ҳамон вақт? Баъзе чизо маро медоранд, ман ки зан ки ҳастам, ки баъзе яъне ман ошноҳо омда биравад агар. Ҳамроҳ шудед? Не, не, не. Не, баъд он кас ту буромада исто гуфта, як додари худомо ба гуфта, ман баромадам. Баъд гуфтам ки шумо ҷекичан будед, а? Гуфтам худашон ба. Ин хел кун чӣ гӯям? Аз пушти ман ки ин кас ҳамин қадар рафтор ки кардам, ман хиҷолат шудам рости гап. Ки чӣ гуна ман вай кунам, мебахшед. Мисол гӯям, ин кас мисол ҳай ҳичи не мегӯяну хай хандава бурдам. Шумо ҳамин хел ҷекичан будед, а? Ман ҷанги шумо якумин бор дидам гуфтаму хандава бурдам. Баъд охир ба рафта баъд гуфтам ки бахшиш, агар аз пушти ман шумо негуфтанд, бояд мо дӯсти наздики ту, бояд мо туро защищат кунем, як муҳофизат. Барои ҳамон ташаккур мегӯям ки ҳамин қадар. Хоб, аз ин моҷаро, яъне аз ин ҷангу ҷанҷол бо андаке ба қафо бармегардем, ба ҳамон вақту ба ҳамон соату ба ҳамон лаҳзае ки пешниҳод карданд ки ман бо ту мехоҳам оиладор шавам. Ҳамин пешниҳод, ҳамин сухан чӣ гуна сурат гирифт, дар куҷо сурат гирифт ва ба гӯши шумо чӣ гуна расид? Гӯям, азизҷон. Рости гапро мегӯям, бисёр нафар ман ба занг мезананд, яъне ки ҳамчун ҳам дугона, ҳам он кас ҳам сароянда, яъне ки санъатанда. Хоб, ту шунидимӣ, туро ҳамон кас дӯст медоштааст, туро оила карда мегифтааст. Ман намешунидам, ман аз худашон шунидагим не, чӣ хел намедонистам. Баъд ҳайрон шудам, баъд гап назадам. Мисол ман чӣ хел мегӯям, ман духтар ки ҳастам. Шумо мана нағз мебинед, мегуфта нашава. Не, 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 ман ин не, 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 ин суҳбат намешуд мобайни мо. Баъд ҳамин хел шуд ки коллеҷи санъатро ман тамом кардам. Хоб, он кас гуфтанд ки Шаҳзода, ту акнун тамом карда, баъд чӣ гуна бояд мешавад? Яъне ки ман аз дигар ҷумҳур ба ман зиндагӣ мекунам ку. Ман вақте инҷа омада, инҷа ба хон досиям, хонаи хеши ман ба мисол меистам, хони ва ё ба як ҳафта як бор рафта меомадам. Баъд ҳайрон шудам, меравам гуфтам. Чӣ хел меравӣ? Охир ту коллеҷи санъатро тамом кардӣ, дипломатро гирифтӣ. Басми ин охир коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз як дипломаш олӣ неку. Ман рости гап ҳамин ҷиҳаташам фикр накарда будам ки ҳа барои олӣ шуданаш чӣ кардан дар кор? Факултети санъат бихон. Ҳа гуфтаму баъд падар модарам ки як бор маслиҳат кунам. Баъд рафтам падар модарамро гуфтам ки ман ҳамин хел коллеҷи санъатро, ман чунки аввалин санъат ба қадам ки мондам, аввалаш ду акоям, яъне ки бародарони шумо розӣ набуданд. Падарам чӣ хел сахтгир дар ҳаёт, як бор розӣ нашуданд. Баъд ман чӣ хеле илтимос кардам, гиря кардам, падарҷонам, ман шуморо Саратонро хам намекунам. Ман ҳамин санъат, мин санъатамро тоза ҳалол кор мекунам. Ман ба бовар кунед, падарҷон, шумо додагӣ тарбиятон ба бовар кунед. Яъне сари шуморо бале, хам намекунам, гуфта ман ваъда додам. Баъд ду акомба гуфтам ки ту ҳар дут қӯш нашав. Ман додагӣ тарбиямба боварӣ мекунам. Ман духтарама боварим калон. Майлаш санъатро мехоҳад-ми? Ман маҷбур намекунам. Худаш мана хонад, гуфтам. Баъд коллеҷро тамом кардам. Мувофиқи ваъда падарамба ман худо хоҳад коллеҷро тамом завчи меомад пеш. Якум курс, якум курс будам, хосткор меомаданд. Баъд санъаткор мешудааст, аз эфир мебинанд. Ин кас санъаткор мешудааст, гуфта баъд меомадагӣ хосткороям аста аста ҷим шуданд. Рости гап, охир ҳар кас санъатро намефаҳмад. Ман ин чиз ягон хел рӯй афтода нашудам. Хуб, ман худамо бовар мекардам ки худо хоҳад ман ҳамин бовар кунед пеш дуо мекардам. Ҳамин ҳамту авқотро таомро хӯрда шавед, омӣ мекунед ку? Дуруст. Ҳамон ҷоя мегуфтам ки э худоҷон, ҳамин як бор саҳна бибуром, ҳамин саҳнаи калон як бор буром, ман шуд мегуфтам. Ҳамин қадар дуо мекардам де. Баъд ҳамин чиз шуд. Пешниҳод ба бинандаи ютуб канали Аҳрори Channel. Мехоҳед ки тиҷорататон дучанду даҳчанд рушд кунад? Пас мо метавонем ки дар соли 2024 ҳама намуди рекламаҳои шуморо дар дохили барномаамон ҷой диҳем ва барои пешравии тиҷорати шумо чанд карата саҳмамонро гузорем. Пас агар хоҳед ки рекламаҳои шумо дар дохили барномаҳои мо бошад, ба ин рақамҳо занг занед. Гуфтам баъд хуб ҳамсарам ба ки ҳамон ҷаба рости гап аку мегӯям, як дӯсти худашон пеш санъаткор буданд, ҳозир не, ба фикрам намедонам ҳозир. Яъне дӯсти Азизҷон ҳамсарам, бале, аз ҳамин хурдтаракӣ, аз ҳамин саршавии санъатам маро медиданд, ҳамчун дӯсти наздики мо буданд, медиданд. Баъд хосткорӣ ба он кас модарашонро фирсонданд. Пеш аз Азизҷон? Бале. Хуб, баъд Азизҷон бохабар шуданд. Акнун ман чӣ гуфтам он кас ба ки ман тамом кардам факултети санъатро, акнун ман ба фикрам хонангиҳои ман мехоҳанд ки оиладор шавам. Рости гап, акун синнусоли манам ба фикрам калон шуда истодааст. Аслаша гирид, халқи тоҷики мо ба 18 сол ки шуд духтарро марҳамат ту акнун меҳмон хони мо ба мегӯянд. Де, барои ҳамон ҳамон вақт шумо чанд сола будед? Ман 25. Ҳамон вақт шумо 25 сола будед? Ҳа, 25 сола будам. Хуб, баъд он кас гуфтанд ки фикр ба даромаданд, анча дур гап назада истодаянд. Ман ман равам гӯям намешавад, ё гап занед гӯям бо намешавад, қоидам. Баъд он кас истода истода гуфтанд ки акнун ман ба фикрам ҳамон касба он кас мешиносанд ку дӯсташонро, акнун ҳамон касба ман ба фикрам оиладор мешавам, чунки он кас ба фикрам санъат ба маро мемонанд, ба фикрам, чунки модарашон ки суҳбат кардаги, ман худашон ки не, модарашон омда ман ба бисёр гап заданд ки ман шуморо мешиносам. Хай, ман ҳам мано мефаҳмиданд ку аввалаш ки санъат ба мемондиянд, лекин рост агар мегӯям дили ман он касо буд ки яъне ки ҳамсарам ба ҳамчун дӯсти наздикам буданд. Яъне хеле ки одат карда будам ки фақат ман ба як маслиҳати хуб медоданд, маро дастгирӣ мекарданд ин ҷиҳаташ ба. Баъзе гуфтам ку тарозу мекардам ки ҳамин кас бисёр гапашон тоғри мебиёянд, ино ман ба оянда метавонанд ки маро ҳамчун ваи санъат ба роҳи санъат ба роҳбар шаванд, ҳам боварӣ кардам ки он кас ман ба роҳбари ҳаёт баям роҳбар шуда метавонам мегуфтам де. Лекин он кас ман ба гап намезадам ку ваи шахси ваи мо. Хай, гап назада пойдам, пойдам, як ду се минут гап назадам. Он кас фикр кардам, фикр кардам, Баъд ҳамту нигоҳ карда, ягон бор ман ин хел чишмашон ки як серьёзно газдигишон надида будам. Ҳамту гуфтану пиёла ки чой хӯрда истода буданд, ки ҳамту мондану ҳамту нигоҳ карданд, ки шуд. Ҳамин ҳафта интизор шав, хонангиҳои ман хостгорӣ меравад. Хоб, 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 хоб. Чӣ гуна қабул кардед? Баъд худамро доштам. Акнун дурни дилам ханда карда истодааст, лекин чӣ мегӯяд, сирро ошкор накардам де. Баъд худамро доштам. Хай, майлаш, гуфтам. Рафтем, гуфтам. Ҳайрон шудам. Баъд рафтем. Хона рафтам, ман хона барафтам. Хай, хонангиҳои ман интизор ки будам. Ман гуфтам, ба фикрам, аз хонаи он кас ҳаме хел одам мебиёянд, модаршон мумкин мебиёянд. Яъне шумо ба хонаи худатон гуфтед, ба хонаводаи худатон? Ҳа. Хоб. Бо намедонам, гуфтам, як даҳон ҳамин гапро гуфтанд, гуфтам. Гӯям, он кас модарам гуфтанд, ки ту охир розимӣ, ман пешакӣ аз ту пурсам. Баъд ман гуфтам, бале. Чун ту зиндагӣ мекунӣ, ту оиладор мешавӣ. Ту он касро нағз мешиносӣ, мо намешиносем ку. Чӣ гӯям ман, падар модарашон ба ногоҳ агар биёянд, гуфтам, ҳоли наомада. Баъд ман модарам бисёр, духтар аз ҳама наздик модараш бикӯ. Дуруст. Сирашро мегӯяд. Баъд ман гуфтам, ки бале, модарҷон, акнун вақту соати манам омад. Ман ҳам мехоҳам келин шавам. Гуфтам, либоси арӯсӣ ба бар кунам. Бале. Баъд хурсанд шудану хурсанд шуданд, дуо карданд. Илоҳим, хушбахт шав, бачам, майлаш, хай, мана биёянд хонангиҳошон. Мана пешвоз мегирем. Тақдир, тақдират медонад, бачам, насиб бошад, мана мумкин. Гуфта, баъд ҳамин ки, шукри Аллоҳ. Хоб, агар имрӯз гӯем, таърихи чанд солаи зиндагӣ доред? Чорумин сол акнун пурра мешавад. Чорумин соли оиладории шумо. Бале. Беҳтарин. Як чизи дигар, мо албатта ҷонибдори онам ҳастем, ки абадан бо ҳам бошед, абадан. Аммо чун худатонам дар ҳамин соҳа ҳастед, дар ҳамин ҷода ҳастед, хабардор ҳастед, ки аксарияти аъзоёни санъат ё агар соддатар карда гӯем, аъзоёни шоу-бизнес ҳамин оиладориву зиндагиашон дурудароз давом намекунанд. Хабаратон ҳаст, дуруст? Мабодо гоҳ-гоҳ дар танҳоӣ бошад ҳам ҳамин гуна фикру хаёлҳо ба саратон меояд, ки масалан, яке мо ҷудо нашавем, яке муносибати мо поён наёбад, ҳамин зану шавҳарии мо поён, хавотирӣ гоҳ-гоҳ ба сари шумо меояд? Мешавад, лекин медонам, ки 4 сол агар гӯям, ҳозир ки ман оиладор ки шудам, шукри Аллоҳ, ва нияти нағз кардан накор одам аввалаш ин. Не, бале, бале. Агар хай хеле чиз мешавад, лекин рафтор, кирдор, пасту баландиҳо албатта мешавад зиндагӣ ба. Ҷангу ҷанҷолҳо. Саволи шумо ба аниқ ҷавобам: ман пагоҳро бисёр фикр намекунам, чунки таваккалро ман дӯст медорам, таваккал ба Худо. Имрӯза ман кардагӣ, рафтори кардагим ба ҷавоб медиҳам, пагашро Худо медонад. Пага биёд, ҳар кас бояд худашро бояд сабр карданаш такор. Сабр ин чизи бисёр дӯст медорам, сабрро. Лекин аз ман ҳам ҳамсарам бо сабр. Барои ҳамун он касро ман бисёр ҳурмат мекунам ва кӯшиш мекунам, ки он касро бисёр ҳар як қадам ба гуфти ваёба ман амал кунам. Хоб, қиёс ба синну сол гӯем, фарқияти шумо ё баробар ҳастед ҳарду? Не, баробар. Як моҳ ман калон. Як моҳ, як моҳ шумо калон. Шӯхӣ мекунем, ки январ зодрӯзи ман, дуҳазору 1994, синну сола мо яхе. Ман январ ба таваллуд шудагӣ, он кас феврал ба. Чӣ шӯхӣ мекунед гоҳ гоҳ? Ман баъзе бисёр ҷо мегӯям, и мобайни худамо не, пеши ҳама як шиносҳомо мегӯям, ки он касро ҳам ҳамаи мо механдонем, ки баъзе ягон чи гуфта монад, ёд нате гуфта монад, агар ман ҳам ту нигоҳ мекунам, баъд шӯхӣ карда, ки ман аз шумо тоғри гапат, лекин гӯян агар ягон омади гап ба ман мегӯям, ки ҳа, ман аз шумо якта изор мӯлпӯштаги гуфта мемонам ё ки дарондагӣ гуфта мемонам, шӯхӣ. Баъд баъзеҳо мепурсанд, ки чӣ бехел гуфтосед? Баъд мегӯям, ин ҳақиқат, ҷои русти нест, ки ман як моҳ калон ҳастам. Як моҳ. Бале. Саломат бошед. Шукр, ки имрӯз бо ташаббуси бевоситаи Пешвои Муаззами миллат муносибати кишвари азизи мо, муносибати Тоҷикистони азизи мо бо тамоми давлатҳо хуб аст. Мо бо тамоми давлатҳо имрӯз ҳамкорӣ дорем, робитаи зичи дӯстӣ дорем ва алалхусус бо кишвари ҳамсояи Қирғизистон. Хабардор ҳастам, ки зодгоҳи шумо давлати ҳамсояи Қирғизистон. Бале. Дуруст? Бале. Паспорти шумо, шаҳодатномаи шумо то кай қирғиз буд ва аз кай ба тоҷик? Ҳозир ҳам загранам қирғиз ва 2 сол мешавад, иқомати доимӣ гирифтам, шукри Аллоҳ. Модоме ки зодгоҳи шумо давлати ҳамсояи Қирғизистон аст, чаро, масалан, пойтахти ҳамон мамлакатро шумо интихоб накардед, ба Хуҷанд омадед? Чӣ шуморо водор сохт? Ина бинед, ки охир тақдир, тақдирам ба Азизҷонро нависта будааст, тақдирам маро оварде. Хоб, беҳтарин. Албатта, аз омадани шумо мо хурсанд ҳастем. Шумо омадеду дар ҷодаи санъати тоҷик боз як нафари дигар зиёд гардид, ки саҳмашро барои рушди ин навъи санъат мегузорад. Ин қадар суҳбат кардем, нагӯянд, ки фақат суҳбати хушку холӣ шуд, мо аз овози форами Шаҳзодахон баҳраманд нашудем. Ба ин хотир як тарона талаб мекунем аз шумо. Бизор, ки ҳам гуфту шунид бошаду, ҳам як сурудхонии шумо бошад. Хуб, албатта, ногуфта намонам, ки консерти худам 100% зинда. Ба пуррагӣ? Ба пуррагӣ. Беҳтарин. Ин ҳам ман худам юрак намекардам, ҳар кас юрак намекунад. Лекину ҳамсарам: «Ту метавонӣ, фақат...» Боз ҳам боварӣ додан. Бале, бо дастгирии ҳамсарам ҳамин чизро ташкил кардем. Хуш омадед, азизон, бар тӯи мо меҳмонон, гул арӯсу шаҳ писар бодо муборак, ёр ёр. Шаҳду асал бар шумо, неъмати хом бар шумо, гул ба бару гул ба сар бодо муборак, ёр ёр. Ҳарири чашмаш ҳаё, залҳали рӯяш зиё, наргису нури ба сар бодо муборак, ёр ёр. Дуои падар бо мо, сафои модар бо мо, ҳам шамсу қамар бо мо, ей бодо муборак, ёр ёр. Ёр ёр эй, ёр ёр эй, гул ба бару гул ба сар бодо муборак, ёр ёр. Ёр ёр эй, ёр ёр эй, хуш омадед, меҳмонон, бар тӯи мо, ёр ёр. Эс, саломат бошед, овозатон хаста нагардад. Ин қадар майли ҳамроҳ шудан доштаму, аммо гуфтам, халал нарасонам, чун маълумоти мусиқӣ надорем, ин қадар овози форам ҳам надорем дар овозхонӣ. Ба ин хотир гуфтам, беҳтар ки халал нарасонам. Гуфта метавонам, ки ин тарона ба иҷодиёти шумо як такони ҷиддие бахшидан. Бале. Чанд миллион просмотр гирифтааст? Ман чанд сол пеш ёдам ҳаст, ки яке чашмам афтода буд, ки аз миллион гузашта буд просмотри ҳамин клип дар Ютуб канал. Бале. Имрӯз хабаратон ҳаст, ки хабар? Хабар надоред? Ман ҳамин ҷавоба қадарам аҳамият наметиҳам, ба фикрам, чунки интернета ҳоли нағз намефаҳмам. Ҳоло ҳам? Лекин ҳамин ҳамсарам гуфта буданд, ки Баракат Медиа ба аввалин популярный, чӣ мегӯянд, вай ба машҳуртарин. Якум ҷоба истодагӣ, хато накунам, клипи «Хуштоман», клипи «Хуштоманам» аввалин ана ҳамин сайташон ба якум ҷоба анамин сурудам истодагӣ будааст. Ман баъд фаҳмидам, ки он кас ҳами хеле ҳозир шумо бо гуфтед, Бо ҳамин чизро фикр кардам, рости гап. Бале, бале, го чашмо афтода буд, албатта хурсанд шуда будам ва бигзор ҳамин гуна аз назаргузарониҳо, яъне просмотрҳо бигзор зиёд гарданд. Ин таронае ки чанд вақт қабл рӯи кор омадааст аз тарафи шумо, дар консерт ба фикрам куллан таронаҳои нав мешаванд, на? Албатта, бале. Хуб, яке аз онҳоро ман намегӯям ба пуррагӣ, майлаш, бигзор кӯтоҳ бошад ҳам, як таронаи нав шунавем аз шумо. Майлаш. Нафаси тозаи дидори туро мехоҳам, нигаҳи гарму вафодори туро мехоҳам, нафаси тозаи дидори туро мехоҳам, нигаҳи гарму вафодори туро мехоҳам. Чӣ аҷаб чашми ту лабрези шер аст, биё ки ман илҳоми шарарбори туро мехоҳам, ки ман илҳоми шарарбори туро мехоҳам. Саломат бошед, овозатон хаста набошад, бизор ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи мухлисонатон бошед. Ташаккури зиёд. Баъзе мухлисонам ҳастанд, қошпаронии шумо ман мухлис мегӯянд, сурудам як чет ба ҳамин якта қошдону паронид мегӯянд, ҳамин дар суруд иҷро карда истода, ҳамин баъзе ҷои ҳамин оҳ дилам сурудам ба да қошакам усма усма молам. Ман аз наворбардор хоҳиш мекардам наздиктар наздиктар навор гиред. Такроран ман ҳам ба мисли дигар мухлисони Шаҳзодабону дархост мекунам, як тарона хонед бо қошпаронии худатон. Кани рафтем. Ба қошакам усма усма молам, макун хароб асло асло ҳолам, мадеҳ озор диламро бори дигар, мадеҳ озор диламро бори дигар, макунду чашми маро аз дидатар, макунду чашми маро аз дидатар. Оҳ дилам рафта меравад. Саломат бошед. Бисёр машқ мекунед дар хона? Не, ман худам аввалин намедонистам ки қошам ҳамин хел мешудааст. Чӣ хел ҳамин клип ба ҳамин ҷои фақат ҳамин ба қошаком қош гуфтосиям, қош худаш бозӣ кардааст ки вай клипмейкер, яъне ки азибако буданд. Ҳамин клип омода тайёр шуд, маро даъват карданд, бо ҳамсарам рафтем ҳамонҷо. Ина бинед ки фақат клипҳои кадрое ки қошатонро шумо ҷумодид, ҳамоно ман чиндам. Ақаллан ягон ҷои дигараша монам гӯям, ҳамаш ба шумо ҳамин ҷош ба қош парондагӣ гуфтам. Баъд ҳайрон шудам, ҳайчи майлаш ҳамду бенам. Баъд хона рафта пешин ва ё ба ман камтар шармин будам ки шарм доштам, ҳа ҳечи майлаш гуфтам. Баъд хона рафта бенам ҳамин чунон қош паронӣ кардаям ки баъд ханда кардам. Баъд мухлисо гуфтана сар карданд ки ҳамин қошатон шумо одама мекушад де. Занҳо асосан омада ҳамин тӯй ба суруд хонда истодам, ҳамин рақс карда қошатонро паронед гуфта мебиёнде. Хай майлаш, чӣ хеле ки мухлис барои ҳамон консертам иншааллоҳ қошпарониҳо мешавад. Бале, яке дигар сюрпризҳоро намегӯям, сюрпризҳоя намегӯям. Бизор раванду бинанду бале қоил шаванд иншааллоҳ. Саломат бошед. Ба он хотире ки дӯстии Тоҷикистону Қирғизистон абадӣ бошад, ба бахти мо мардуми тоҷик, пешвои муаззами миллатамон ки воқеан ҳам дӯсташон медорем, ба сари мо зинда бошанд, соябони мо бошанд, ҳамеша роҳбари мо бошанд. Ман бисёр мехостам ки дар анҷоми ҳамин барномамон як тарона бо забони қирғизӣ шумо сароида бошед, зеро ман борҳо шунидам дар маъракаҳои калонтарин ки шумо бо забони қирғизӣ бо маҳорати баланд тарона сароидед. Бизор ки дар анҷом як тӯҳфа шавад барои мухлисони шумо. Албатта. Бийдин башы биймерген, бий деп келгенбиз. Жакшы менен жаманды иргеп келгенбиз. Желек кылып кайышты ийлеп келгенбиз. Жер замандан бери эле бий деп келгенбиз. Кел келгиле бийлели, кел келибиз бир келе. Келечек дор бир болсун, кең дүнүйө пир болсун, бириктирген кыргыздын биздин бий болсун. Эс саломат бошед. Камтар баъзе суханошба камбудӣ буд? Камбудӣ мешавад. Узр мепурсам. Касоне ки қирғизӣ забони қирғизиро мефаҳманд, кайси нахондам, барои ҳамон узр мепурсам. Майлаш. Як ду се ҷумла бо забони қирғизӣ чизе гӯед ба бинандаҳои мо. Сиздердин сүйүп сүйүп каламын. Шуморо дӯст медорам. Яъне ки переводаш. Тарҷумаш. Тарҷумаш. Саломат бошед, бинандагони азизу арҷуманд. Як чизи дигар қариб буд ки аз хотирам барояд, фаромӯш кунам. Дар оғози суханатон гуфтед, як нафаре аз оғози фаъолиятам маро дастгирӣ карда. Бале. Исму шарафи ҳамон нафар ки, он нафар? Он кас ҳамчун маро духтарашон, ман ҳам ҳамчун он касро ҳамчун модарам дӯст медорам. Хуб. Муҳаббат Тураева, яъне стоматологи Садаф Суғдро шумо бисёр хушрӯй муаррифӣ мекунед. Шумо муаррифӣ кунед, чунки шумо мешиносед он касро. Бале. Ҳамон нафар. Шукри будани ҳамин афрод, ҳамин гуна афрод, шукри будани ҳамин гуна инсонҳои хуб, хуб, меҳрубон, мушфиқ, ғамхор, ки масалан аз дастгирӣ намудани он нафар, масалан ба ҳамон нафар ягон нафъе нест, фоидаи молиявӣ нест, аммо ҳамин меҳру муҳаббате ки он нафар дар дил доранд нисбати масалан кадрҳои ҷавон, нисбати ҳамон инсонҳое ки дӯст медоранд, дил ором намегузорад ки масалан канораҷӯӣ кунанд. Муаллимаҷони азиз, агар мабодо чашматон афтад ба ҳамин мусоҳибаи мо, ҳамин ба навори мо, мо албатта дар розумрии шуморо хоҳон ҳастем ва мо албатта ҷонибдори он ҳам ҳастем ки безор ба бахти кормандони пешқадами маркази ташхисиву табобатии Садаф шумо зиндаву саломат бошед, соябон бошед, дуогӯ бошед ва бо маслиҳатҳои муфиди шумо, бо маслиҳатҳои беҳтарини шумо мо аминем ки ин коргоҳ албатта яке аз коргоҳҳои пешқадами кишвар хоҳад гардид. Саломат бошед. Саломат бошед, муаллими азиз. Ба шумо ҳам ташаккур. Саломат бошед. Ба шумо низ ташаккур. Саломат бошед. Барои омаданатон сипос. Чун ҳар вақта хизматрасонии маркази ташхисиву табобатии Садафро ба шумо тавсия медиҳем, зеро ки сарпарасти барномаи мо ҳамин коргоҳ аст. Марҳабо ба табобати асри 21. Акнун дар маркази ташхисиву табобатии Садаф на танҳо хизматрасониҳои стоматологӣ, балки барои солимии шумоён бемориҳои амрози дарунӣ, нервология, бемориҳои кӯдакона, касалиҳои дил, дарди пой, дарди миён, амрози занона, мардона, касалиҳои пӯст, қанд, бемориҳои аллергия ва дигар намуди бемориҳоро мутахассисони соҳибтаҷрибаи мо бо таҷҳизотҳои муосиртарин табобат мекунанд. Барои беморон дар Садаф тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст, аз қабили ҳуҷраҳои бароҳат, ошхона бо пешниҳоди се маҳал хӯрокҳои лазиз, толори варзишӣ, толор барои тамошои филмҳо ва инчунин сайру гашт ба маконҳои таърихӣ бо беморон. Муҳимаш, беморон 24 соат зери назорати табибони мо қарор мегиранд. Суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, микроноҳияи сиюм, рӯбарӯи беморхонаи вилоятӣ, паҳлӯи таваллудхонаи шаҳрӣ. Телефон 92 888 88 64. Агар хоҳед расидан ба ҳадаф, пас марҳамат ба Садаф.